ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Бардораи азиз, мо ва миҷа пеши додаракмон Халид омадем. И падарша бардораи азиз, и додари мо рак равии касал дора. Субҳаналлоҳ, бо маблағи 3 миллион рубле табобатша гуфтанд. Падараш хеле шид ба мо муроҷиат карда буд. Рости гап бисёр кӯмак талаб кард. Мо ҳамин рӯз гуфтем бетараф ҳамин бародара намонем. Як гаптон мегӯм, ҳеҷ касда худованд нишон надад ки рӯи экран бурая аз як кас кӯмак талаб кунад. Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам мегӯяд ки номуси бародарта ҳифз кун ки то ки бародарат аз ту кӯмак напурсад. 750 000 ша бародармон ёфтааст, аммо бо ба мо муроҷиат кард ки суми калоне надора. Ҳамин бародар маҷбур шудааст ки дар ҳамин пеши экран аз мо ва шумо кӯмак талаб кунад. Аллоҳ субҳанаҳу ва таоло дар Қуръон мегӯяд, онҳое ки эмон овардем ба Аллоҳ ва расулаш, аз маблағе ки Аллоҳ субҳанаҳу ва таоло ба шумо дод хайр кунед дар роҳи Аллоҳ ва рӯзи қиёмат аҷру подоша мегиред. Бародар, чӣ мегӣ барои бародаро? Чӣ кор кунам барои фарзандат? бародарон, кадомед метавонед хайр кунед, кадомед наметавонед дар ҳаққи фарзанди ма дуо кунед. Тамом. Иншааллоҳ ки бо амри Худо аввало Аллоҳ ва ин бародарои мо сабаб мешаванд ки иншааллоҳ як мисқол ҳам боша саҳми худшона барои додарак мо Халид мегузоранд. Иншааллоҳ бародарҷону бетараф набошед. Аллоҳи меҳрубон ягон бародара, ягон модара дарди фарзанда накард, барое ки дарди фарзанд қине ва и дар экран баромадан аз як кас кӯмак талаб кардан ин кори осон нест. Хеле номус дар кора зикр мешавад ки маҷбур шид ҳамин бародар ки аз мо кӯмак талаб кард. Кадомед ки медонем бародари азиз бо ҳадри Аллоҳ дуо кунед, хайр кунед. Кадомед ки наметонем видеоро распространен кунед, то дигар бародарое ки шароит доранд 100 рубл 200 рубл бо ҳадди иститоат. Кори хайр маҷбурӣ нест. ҳар хайре ки мекунӣ ия Аллоҳ мебинад. хайра барои риё накунед, хайра аз барои Аллоҳ кунед ва рӯзи қиёмат аз Аллоҳи худ аҷру подоша мегиред. Аллоҳ нигаҳбонтон бародари азиз. дар ҳаққи додараки мо ва дар ҳаққи ҳама беморое ки бародарое ки фарзандошон беморанд, модарошон беморанд, дуоро фаромӯш накунед. Аллоҳ нигаҳбонтон. ҷазакумуллоҳу хайран.